қисми сеюми ҳикояти подшоҳи Хӯросон ва духтари барзахи бозаргон. ҳангоме ки ба хизмати дарвеш алайҳи лаъна расиданд, диданд ки он маълуми малъун худро чун иблис ороста, амомаи бузургу мисвоки бузург бар сар ниҳода ва тасбеҳе аз ҷавоҳир ба даст гирифта ва ридои аҷибе бар дӯши худ андохта, ба ҳазор макру ҳила нишастааст. Курдоншоҳ наздик расида салом кард ва ба сад ихлосу эътиқод рӯбарӯи ӯ бинишаст ва шайхи бадандеш ба ҷониби ӯ бештар шуд. шоҳ аз ин ҳол воқиф шуда мегуфт ки муршиди раҳнамо ба ҷониби фарзандхондам назар карда истодаанд. бояд якчанд калима аз авсофи фарзандхондам ба хизмати муршидам арза намоям. ин гуфта моҳиршоҳро таърифу тавсифи бисёре кард. моҳиршоҳ сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда, дар дили худ дарвеши бадандешро ҳақоратҳо ва дашномҳо мекард ва мегуфт: эй иблиси замона, дар ин мақом ягон каромат лозим аст ки аз аҳволи ин нишастагон воқиф шавӣ ва моро бишиносӣ ва ило ман ҳамон духтари хоҷа барзахам ки ба сабаби ту шоҳ маро сангсор фармуда буд ва худо хайри вазирро диҳад ки муҷиби халосии ман шуд. Курдоншоҳ хост ки аз пири худ рухсат талабида ба ҷониби боргоҳи худ равад. дар ҳол моҳиршоҳ аз ҷои худ бархост ва дастҳо дар сафҳаи синаи худ гузошта гуфт ки ҳазрати пири муршиди олам ба ҷониби кулбахонаи ин ғуломзодаи худ қадами шариф арзонӣ намоянд. дарвеши бадкеш гуфт: бисёр хуб аст, ҳар вақт ки хоҳед бехост хоҳем рафт. боз моҳиршоҳ гуфт: фақирхона дур аст, мегӯяд ки ҳавлии хоҷа барзах холист. ҳамон ҷоро фарш намуда таклифи бузургворро он ҷо хоҳем кард. курдоншоҳ гуфт: эй фарзанд, он ҳавлиро ба шумо бахшидем. моҳиршоҳ дар дил мегуфт ки гӯё ки аз мероси падарат ба ман чизе дода бошӣ. курдоншоҳ бо ҳамроҳии писархонди худ аз хизмати он дарвеши бадандеш мураххас шуда ба ҷониби боргоҳи худ рафтанд. моҳиршоҳ аз падархонд ҷудо шуда дар ҳавлии падараш омада дид ки тамоми айвону кайвон хароб ва ба хоки сиёҳ яксон гардидааст. аз ин ҳаводисоти дунёи нопойдор яъсе рӯйдор шуда об аз дидагони меъморону гилкоронро оварда шикасту рехту инҳоро таъмир созед. алқисса ходимон рафта меъморонро оварда ва ба андак вақт хонаҳоро дуруст таъмир карданд. баъд аз он ба моҳиршоҳ хабари тайёрии айвону кайвонро расониданд. моҳиршоҳ гуфт: эй мулозимон, палосҳои қиматбаҳо андохта ин ҳавлиро музайяну ороста гардонед. хизматкорон ҳамчунон карданд. хабар дарҳол ба моҳиршоҳ расониданд ки ҳамаи гуфтаҳоро мувофиқи он тайёр намудем. моҳиршоҳ шабро гузаронида аввали рӯз бо хосони худ дар ҳавлии хоҷа омада дид ки тамоми айвону кайвонро мувофиқи амр тайёру музайян кардаанд ва гуфт: эй ходимон, аз барои дарвеши бадкеш ба дастури собиқ зиёфати олӣ ва зарфҳои тиллову нуқра тайёру муҳайё гардонед. мулозимон ҳамаи гуфтаҳои моҳиршоҳро мавҷуду муҳайё гардониданд ва товуси мурассаъро ки аз чоҳи хазоин баромада буд оварда дар назаргоҳи дарвеш гузоштанд. баъдан моҳиршоҳ ба дари боргоҳ рафта
ба Курдоншоҳ салом карда гуфт: эй шоҳ, фарду таклифи пири муршид хоҳем намуд. шоҳ гуфт: некӯ бошад. моҳиршоҳ аз боргоҳи падархонди худ баромада аз дари ҳавлии хоҷа Барзах дохил гардид. шаб дар расида буд ки фармуд: эй мулозимон ва эй ходимон, чанде аз шумоён рафта шайхи раҳнаморо бо сад эъзозу икром ба ин ҷониби ҳавлӣ биёред. хизматгорон рафта гуфтанд ки эй бузургвор, шуморо моҳиршоҳ барои зиёфат ва атои садоқат металабанд. дарвеши бадкеш гуфт: фардо бар сари хони ӯ хоҳам расид. алқисса шаби зангӣ ва талъати зулмат гузашта, офтоби ҷаҳонтоб тулӯ карда буд ки шайхи беандеш бо 40 ходими худ ба дари дарвозаи хоҷа Барзах ҳозир гардид. моҳиршоҳ аз дари дарвоза то ба саҳна пояндозҳои қиматбаҳо андохта, дарвешро бо 100 эъзоз бурда бар болои маснадҳои фарангӣ нишонид. дарвеши бадкеш бо муридон фотиҳа хонда бар болои палосҳои мурасса қарор гирифтанд. алқисса моҳиршоҳ чанд сар ҷавоҳир ва товуси мурассаро оварда дар пеши дарвеш ҳадиягӯён гузошт. дарвеш ин ҳама нузуроти моҳиршоҳро аз рӯи макру ҳила қабул накард ва гуфт: эй мухлиси холисулақида, зару сими ин дуньёро мо ба худ ҳаром гардонидаем ва моро аз ҷифаи дуньёӣ дун тамаъу орзуе намебошад. моҳиршоҳ зарфҳои тиллову нуқраро бо чанд сар ҷавоҳиру товуси мурасса дар назаргоҳи дарвеш гузошт, то ин ки ҳар замон назари ин дуздон афтода ҳирсашон зиёда шавад. дарвеши бадкеш бо муридон дар дили худ фикр мекард ва мегуфт: эй ёрон, ин хона шафқати нек дорад. ин ҳама матоъу ҷавоҳирҳоро дар шаб хоҳем гирифта бурдан. боз ба забони мукканӣ мегуфт: эй ёрон, ин дафъа матоъу ҷавоҳир дар ин хона 10 чандони дафъаи аввал аст. муридон гуфтанд: ин ҳама каромати шумост. моҳиршоҳ дар дили худ мегуфт: эй макорон ва нобакорон, ин ҳама ҷавоҳироту зарфҳову товуси мурасса тавқи гардани шумоён хоҳад шуд ва шумоёнро бо ин алоқа дар барзахи дузах хоҳем фиристод ва молу матои собиқро аз шумоён хоҳем гирифт ва шоҳро дар мобайни аркони давлаташ ҳиҷолатманд хоҳем гардонид. пиру муридонро дар чӯбаи дор хоҳем кашонид. алқисса чанд алвон мева бо зарфҳои тиллою мурасса оварда дар пеши шайху муридони ӯ гузоштанд ва эшон дуздида бурдани ин ҳама асбобҳову зарфҳоро дар шаб ба дили худашон нақша мекашиданд. баъд аз он фарошон офтобаҳои мурасса ва дастшӯҳои тилло оварда эшонро даст шӯёниданд ва дастархонҳои мурасса паҳн карда таомҳои лазизу латиф бо зарфҳои мурасса дар пеши эшон гузоштанд. ҳамаи эшон ба хӯрдан таом муқайд шуданд, аммо дарвеш камкам мехӯрд, чаро ки рағбати ӯро ҷавоҳироту зарфҳои мурасса ва асбобҳои гаронбаҳо гирифта буд. вале муридони ӯ аз барои бардоштани амволи дуздӣ сабаби зиёдати қувват шавад гуфта луқмаҳои калон мегирифтанд ва шикамҳои худҳояшонро сер карда бар болои серӣ боз мехӯрданд. моҳиршоҳ дид ки дарвеши бадандеш аз ақли таом даст кашидааст, аз ҷои худ бархоста гуфт:
эй раҳнамо, чанд луқма ба хотири ин дуогӯ тановул намоед. пири бо тазвир гуфт: эй шоҳ, фақирро 2-3 луқма кофӣ аст. барои поси хотири шумо чанд луқма зиёда тановул намудам. баъд аз фароғи обу таом фотиҳа хонда, дарвеш бо муридони хеш ба ҷониби касофатхонаи худ рафта қарор гирифтанд ва ба муридони худ гуфт: эй ёрон, бояд ки имшаб рафта ҳама ҷавоҳироту амволи моҳиршоҳро дуздида биёрем. муридон гуфтанд: эй раҳнамо, моён дар дили худҳо ин маслиҳатро нақша карда будем. дар ин боб каромат зоҳир намуданд. акнун чанд калима аз малика шунавед. малика дар дили худ ҷазм кард ки имшаб дарвеши бадандеш аз барои дуздида бурдани асбобу амвол бо муридон хоҳад омад ва хизматгорони худро талабида гуфт: эй ходимон, имшаб бояд ки дар гӯшаҳои ин қаср ҳозиру бедор бошед. мулозимон гуфтанд: фармонбардорем. малика боз гуфт: эй ходимон, имшаб дуздон омада дасти дуздӣ ба ин ҷавоҳироту асбобҳо хоҳанд ниҳод. имшаб тамоми асбобҳову молҳоро нағондоред ва тамоми дару дарвозаҳоро беқуфлу безанҷир гузоред, то он ки он намаҳкаромони беандеш ба муроди худҳо бирасанд. бояд ки яке аз шумоён эшонро чизе нагӯяд ва дар мақоми худҳо сокит бошед, то он ки эшон ин ҳама ҷавоҳироту амволу асбобҳоро дар пушти худҳо бардоранд ва аз даруни ин қаср берун оянду чанд қадам роҳ раванд. баъд аз он ҳамаи шумоён ба иттифоқ омада эшонро бигиред, дастҳои онҳоро бар пушт барбандед. баъд аз ин шуру ғавғо созед ки ҳамаи мардумону мулозимони қутвол шунида биёянд ва аз кори бади бадкирдорон воқиф шаванд. хидматгорон гуфтанд: фармонбардорем. баъд аз он малика нома ба ҷониби қутвол равон намуда гуфт: эй қутвол, имшаб ба нияти дуздида бурдани ҳамаи асбобу амволи мо чанд авбоши бебош дар ин қасри хоҷа барзах хоҳанд омад. бояд ки бо шогирдпешагони худ аз атрофу ҷавониби ин қаср хабардор бошӣ. қутвол аз мутолиаи ин нома мутағйир шуда, худ барои ҳақиқатпурсӣ ба хизмати моҳиршоҳ омада салом карду гуфт: эй шоҳ, ҳеҷ дуздеро ҳадди он нест ки ба нияти бад ба ин мақом қадам гузорад ва ҳар ҳарфе ки ба эшон расонидаанд ғалат гуфтаанд ва аз ин ваҷ хотири худро парешон надоранд. моҳиршоҳ ба қутвол гуфт: дар ин ҷо сиррест, бояд ки дар дили худ пинҳон дорӣ ва ба ҳеҷ касе зоҳир насозӣ. оқибатуламр ҳақиқати ин кор маълум хоҳад шуд. қутвол гуфт: фармонбардорам. ва боз гуфт: эй шоҳ, имшаб бояд ки худи фақир он бадкоронро дастгир созам. моҳиршоҳ гуфт: маслиҳат ин аст, бояд ки худ рафта чанде аз шабравонро фиристонӣ, эшон дар ин ҷо бо мулозимон бошанд. ҳангоме ки шуру ғавғо хезад, албатта худро дар ин ҷо расонӣ. қутвол гуфт: фармон мар шуморост, ҳамин хел мекунем. билохир моҳиршоҳ ба қутвол хилъати шоҳона бахшида рухсат намуд. қутвол чанде аз шабравонро ба ҷониби қасри моҳиршоҳ фиристод. шабравон омада дар зайли ходимони шоҳ қарор гирифтанд. алқисса посе аз шаб гузашта буд ки дарвеши бадандеш бо 40 муриди хеш омада аз дари қасри хоҷа барзах даромад. ҳамаи
мулозимону посбонон дар каминаҳо бедор нишаста буданд. дарвеш бо муридони хеш ба муроқаба рафта дарёфт ки ҳамаи хизматгорону посбонон ба мисли мурдаи садсола дар хоб шудаанд. алқисса шайхи ноқис ба муридони хеш гуфт ки эй ёрон, ҳамаи ин посбонон ба манзалаи мурда ба хоби фароғат рафтаанд. муридон вақти худро ғанимат дониста ҷамеи асбобу амволу ҷавоҳироту палосҳоро баста ба пушти худҳо бардоштанд ва аз даруни қаср берун шуданд. посбонон диданд ки ҳама амволро гирифта аз қаср берун шуданд, ба якборагӣ аз дунболи онҳо хез карда расиданд. дарҳол дарвеши бадкешро бо муридон гирифтанд, шуру ғавғо бардоштанд. ҳамаи мардумони шаҳр шуру ғавғоро шунида бар болои сари эшон ҳозир шуданд. қутвол низ расида дид ки дарвеши бадандеш инчунин кори бадро пешаи худ кардааст. фармуд ки эй мулозимон, машъалҳоро афрӯзед. дарҳол мулозимон чанд машъал афрӯхтанд. шаб мисли рӯз равшан шуд. шабгардон онҳоро баста ба хизмати моҳиршоҳ овард. малика дар маснати иззат нишаста буд ки шабгардон салом карданд. моҳиршоҳ фармуд: инҳоро бар ҳамин қисм баста нигоҳ доред ки ба хизмати шоҳ барем, ва мулозимони худро ҳам таъкид кард ки аз мардум бохабар бошед, фардо ба ҳузури подшоҳ хоҳем бурд. малика дид ки душман ба балои бад гирифтор шуд, хушвақт шуда боқии шабро ба ором гузаронид. чун фардо рӯз шуд, миршабро подшоҳ талаб карда ҳақиқат пурсид ки шаб чӣ шуру ғавғо буд. миршаб бо арза расонид ки вақти дуними пос аз шаб гузашта буд ки ба давлатхонаи моҳиршоҳ дуздон даромаданд. маро хабар шуд, ҳамон вақт худро расонидам. дуздонро бо молу ашё гирифта назди моҳиршоҳ бурдем ва молу ашёро ман бурда нигоҳ доштам. моҳиршоҳ фармуд: ба ҳамин қисм ки гирифтӣ, ба ҳамон қисм инҳоро аз назари шоҳ гузарон. алҳол молу ашё ва дуздонро баста овардаам, амри мубораки шумо шавад, биёрам ба назди шумо. дар сухан буданд ки моҳиршоҳ низ омад. шоҳ пурсид: эй фарзанд, имшаб дар хонаи шумо дуздон даромаданд магар? малика аз ҷои худ бархоста ба арз расонид ки умру давлати шоҳ зиёда буд. миршаб расида хабардор шуд. алҳол бояд ки дуздонро ба ҳузури худ талабида чеҳраи онҳоро мушоҳида намоед. малика ба миршаб ишора кард ки дуздонро рӯ ба рӯи шоҳ ҳозир бисозад. миршаб ҳамон соат дуздонро бо чеҳраҳои баста қатор гардонид. шоҳ онҳоро молу ашё бар пушт ва дастҳо баста дид ва товуси мурасаъро дар гардани касе овехта. курдоншоҳ гуфт: эй қутвол, дуздонро пештар биёр. қутвол пештар бурд. курдоншоҳ ба таҳқиқ назар карда дид ки калони дуздон пири муршид, дигарони ӯ муридони ӯянд. шоҳ ба моҳиршоҳ рӯ оварда гуфт: эй фарзанд, ин дузд пири муршиди мо будааст. малика гуфт: наздик талабида хуб мулоҳиза кунед, сурати одам бо одам монанд аст, шояд ки он дарвеш набошад. шоҳ ҳар кадомро ки ҷудо ҷудо мол дар пушт бастагӣ буд мешинохт. ӯ аз ҳиҷолат сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда, баъд аз соате сари худро бардошта боз назар кард ва дид ки ба гардани пири муршидаш
товуси мурасса овезон ва ба пушти муридонаш амволу асбоби билониҳоя боркунон дастҳои эшонро барбастаанд. ҳиҷолати шоҳ зиёда шуда, бо аркони давлат ангушти ҳайрат дар даҳон мекарданд. шоҳ гуфт: эй моҳиршоҳ ва эй қутвол, ба гардани дарвеши беандеш чӣ мебошад? дарҳол қутвол аз ҷои худ бархоста, товуси мурасса аз гардани шайх гирифта дар назди Курдоншоҳ ниҳод. малика гуфт: эй шоҳ, ин товус ҷураи ҳамон товусест, ки банда аз назари шоҳи олампаноҳ гузаронида будам. Курдоншоҳ дар ғазаб шуда фармуд, ки чизҳоро аз пушти эшон гирифта, миёнҳои эшонро кушоянд. ҳоҷибон ҳамчунон карданд. асбоби дуздӣ ва доруҳои мадҳушӣ аз зери бағали эшон афтодан гирифтанд. шоҳ ҳамаи амволу ҷавоҳирҳоро ба худи моҳиршоҳ супорид. баъд аз он амр кард, ки дарвеши бадандешро бо муридони ӯ тамомии шаҳрро гардонида, баъдан ҳамаи инҳоро бо шайхи бадкуништ ба дор кашида сангсорашон кунанд. ин гуфта буд, ки малика аз ҷои худ бархост ва дар поёни боргоҳ рафта, ҳарду дасти худро бар саҳфаи синаи худ дошта гуфт: эй шоҳ, бидонед ва огоҳ бошед, камина хоназоди маврусии шумо ҳамон духтари хоҷа барзахи бозаргонам, ки ба хотири ин дарвеши бадандеш ҳамаи амволу ашёи фақирро тороҷ кунонида, худи дуогӯйро сангсорон фармуда будед. алқисса баъд аз баёни ҳақиқати саргузашти худ ва найрангу фиреби дарвеши бадандеш гуфт: эй шоҳ, ҷавоҳироту амволе, ки пештар ин дарвеш бо муридони хеш дуздида бурида буд, гирифта бидиҳанд, то ин ки эшон ҳаққи толибонро гирифта ба ҷаҳаннам набаранд. шоҳ ангушт ба дандони таҳайюр газида таҳсину офарин ба ин доноии малика менамуд ва аз кардаҳои худ шармсор шуда фармуд: эй ҳоҷибон, рафта хонаҳои ин бадкоронро кобед, тамомии амволу асбоби маликаро ёфта баргардонед. ҳоҷибон фармонбардорем гуфта, хонаҳои дарвеш ва муридони ӯро кофта, миқдори зиёде молу ҷавоҳир ва асбоб ба даст оварданд ва ҳамаи он молҳоро ба соҳибонаш супориданд. арзақи дарвешро бо муридон кӯчаҳои шаҳрро гардонида ба чӯбаи дор кашиданд. онҳо аз олам даст шуста сазовори ҷаҳаннам гардиданд. курдоншоҳ дасти маликаро гирифта ба ҷониби ҳарами худ равона гардид ва дар назди занони худ оварда гуфт: эй ходимон ва эй маҳрамон, ин духтарро фарзанд хондаам. бояд, ки 3 шабу 3 рӯз ҷашне ороста ӯро хуб меҳмондорӣ намоед. мулозимон ва ходимон гуфтанд: фармонбардорем. ва курдоншоҳ боз гуфт: эй фарзанд, акнун ҳақиқати саргузашти худро ба ман бирасон. малика аз ҷои худ бархост ва забони васф дар мадҳи шоҳ кушода, баъд аз он чӣ дар ин муддат рӯй дода буд, якояк боз гуфт ва дар охир илова кард: умед аз карами шоҳ дорам, ки бо аркони давлат ба ҷониби шаҳри камина қудуми шариф арзонӣ фармоянд ва ин марҳаматашон боиси сарфарозии ин пошикаста дар миёни халоиқ хоҳад гардид ва ҳамин ҷавоҳирҳову зарҳоро нисори мақдами шоҳи олиҷоҳ гардонам. курдоншоҳ гуфт: бисёр хуб аст, ҳар гоҳ ки шумо хоҳед, он замон хоҳем рафт. малика
аз хизмати шоҳ марахас шуда ба шаҳри худ даррасид ва онро оинбандӣ карда, тамомии атрофу акнофи он шаҳрро ороставу музайян гардонид. баъд аз 3 рӯз падари худро бо аркони давлат ба ҷониби шаҳри худ таклиф намуд.